Дар киса ки зар дорӣ, дар суфра ки нон, хешо ҳама хешанду зан роҳати ҷон. Дар киса надорӣ зар, дар суфра надорӣ нон, хешо ҳама бегона, зан офати ҷон. Он зане ки дар никоҳи шавҳар аст, он зане ки дар никоҳи шавҳар аст, ҳаққи шавҳар аз ҳама болотар аст. Ҳаққи шавҳар беҳ аз ҳаққи падар, дон ки ҳатто беҳ зи ҳаққи модар аст. Пас бидон, эй хоҳарам, дар ду ҷаҳон эҳтироми ту дар дасти шавҳар аст. Эҳтироми шавҳарат назди Худо аз намозу рӯзаи ту беҳтар аст. Рӯз то рӯз одамӣ беқадру қимат мешавад, рӯз то рӯз одамӣ беқадру қимат мешавад, мехӯрад нону намак, аз пушти ғайбат мешавад. Лаззати ҳар мевагӣ камтару камтар мешавад, нафси одам рӯз то рӯз мисли аждар мешавад. Зани худо бехабар душмани шавҳар мешавад, дӯстӣ бо ҳамдигар камтару камтар мешавад.